Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои гиромӣ. Ҳазор раҳмат ба шумо, ки доим канали маро дастгирӣ мекунед, комментария менависед. Бисёр саволҳо доданд, ки шумо ҳозир дар куҷо ҳастед, дӯзанда ҳастед. Ман, худо ба шукр, ҳозир дӯзандаю не, ки дар Тоҷикистон нестам. Ҳозир Россия омадем барои документ кунӣ. Ватсапи ман дар болои экран навистагӣ. Ҳозир Фаберлик кор карда истодагам. Занҳои азиз, касе мехоҳад, ман ҳамин Фаберлик медароедтон, Гугл ба зада, ҳамин рақамҳои ман қати агар регистрация кунедтон, рост пушти ман ба регистрация мешаведтон. Касе мехоҳад, марҳамат, ҳамкорӣ мекунем. Занҳои азиз, кор кори беҳтарин: дар хона нишаста, дар назди фарзандон, бо воситаи интернет, ҳами телефон, интернет дошта бошед, кор карда метавонед. Группа дорем дар Ватсап, дар группа қӯш мекунем, бо ватсапам ба телефон кунед, мефаҳмонам. Баъд видеоҳои тайёр дорем, ки корро меомӯзонем. Чӣ хеле ки худам кор карда истодагам, ҳозир аз Россия истода, масалан, Тоҷикистон косметика, шампун, собун, ҳама чи равон мекунам, ба шумоам ёд медиҳам. Масалан, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон метавонедтон равон кардан, тамоми шаҳрҳои Россия бемалол. Касе мехоҳад, марҳамат. Занҳои азиз, дар комментария нависедтон, касе мехоҳад кор кардан, бо ҳамсӯҳбат мешавем, корро пурратар мефаҳмонам, ҳамкорӣ мекунем, аз наздик шинос мешавем. Дар группае, ки ман ҳозир дар ватсапам дорам, бисёр апаву хоҳарои меҳрубон дорам, дар онҷо кор мекунем якдигар қатӣ. Барои ҳамин аз шумо низ мехоҳам, бо мо бошед.